Tacikistan biziz. Canu canan biziz. Canu canan biziz. ватанпарвар озмуни ҳарбӣ варзишӣ баргузории ин чораминӣ дар муассисаҳои таълимӣ дар ноҳияи восе дар тарбияи ватандӯстии насли наврас таъсири хуб гузошта бо омодагии фаъолонаи наврасон аз худ дарак дод. иштирокчиёни даври ноҳиявӣ яке аз ғолибони ин озмун муассисаи таълимии рақами 11 деҳаи тугарак ноҳияи восе машқу маҳорат ва омодагии худро барои адои қарзи шаҳрвандии худ дар баргузории ин чорабинӣ нишон доданд. ин наврасон бо чусту чолокии омодагии дифои ҳарбӣ бо ин машқҳо ин навбат дар деҳа назди ҳамсолон ва ҳамдеҳагонашон баромад карданд. наврасон назди ҳайати ҳакамон, раиси кумитаи иҷроияи ҳизби халқии демократии тоҷикистон дар ноҳияи восе, мудири бахши кор бо ҷавонон ва варзиш, намояндаи ҷамоати деҳот ва шуъбаи маорифи ноҳия маҳорати худро бо иҷрои машқҳои ҳарбӣ ва тандурустӣ нишон доданд. мо устодон ба тарбияи ҳарбии ватандории хонандагон аҳамияти махсус медиҳем. худи хонандагон низ ба омӯзиши ин фан шавқи зиёд доранд. аз ин ҷост ки дар тамоми мусобиқаҳое ки дар ин самт дар ноҳия баргузор мегарданд, онҳо сазовори ҷойҳои ифтихорӣ мегарданд. мо боварӣ дорем ки шогирдони мо дар оянда ҳимоятгарони арзандаи ватан низ мебошанд. баъди анҷоми машқҳо бо ҳузури волидон ва омӯзгорон аз номи бахши кор бо ҷавонон ва варзиши ноҳия ва муассисаи таълимӣ ба иштирокчиёни фаъоли ин чорабинӣ сипосномаҳо тақдим карда шуданд. дар ҷанбаст наврасон қасам ёд намуданд ки қарзи шаҳрвандии худро назди ватан содиқона адо менамоянд. Vatan sadiqona hizmet mekune. гузориши хоҷа назриев, худоиназар зуҳуров аз ноҳияи восе барои барномаи иттилоотии навид.